бисёриҳои мо шумо дар киноҳо дидагем ҳамин хел ҳолатере ки мурда дар ҷанозаи худаш ё ин ки дар морг дубора зинда мешавад. ва ба ғайр аз ин ман боварӣ дорам ки бисёриҳои мо шумо ҳам медонем ки ҳамин хел ҳолат дар ҳаёти оддиам рух додагиай ва рух мета ва рух доданашам мумкинае. ва бале иҷашам уточнят кардан дар корае ки ӯ хел одаме ки дубора зинда мешава 100% мурдагӣ нест, но ӯра мегуронданд бигем. дар ин видео ин хел ҳолатҳо ва аз идам ҳолатҳои даҳшатноку ғайриоддиро хоҳед тамошо кард. ҳамада салом алейкум бародаро, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва хушомаден ба канали SM Шарипов. Як чанд рӯзи охир видео набаромадеста буд ба сабаби вазъи саломатӣ. Иншоаллоҳ ҳамаш хуб шидестай, далчи видео тез баромадан мегира. Канала дастгирӣ кинен, ба видео лайк, дизлайк ва ба ҳама дӯстотон падилитса кинен ва пешаи видеоро давом додам бародаро ссилкае ки дар комментарияи видео закрепич дега и барои ҳамун шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷанговару бозингаро сум кор кунанд. Ва бародаро фаромӯш накунед ки дар вақти полин регистратсия кардан ба промокоди канал метавонед ки то 6500 рубла бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепич дега. Брайтон Дамазанте хеле ҳам аҷибай тасаввур кардан ҳолатере ки дар пеши чашми ту одами мурдагӣ дар ҷанозаи худаш зинда мешавад. Именно дар ҳамин хел ҳолат қарор гирифтан шаҳрвандои шаҳри Гверуи Зимбабве як чанд сол пеш. Яъне ки марди 34 сола бо ақидаи духтуро мурда ҳисобида мешавад. Сабаби марги ӯра бемории дарозмуддати ӯра ҳисобиданд ки соли дароз ӯ бемор шуду дар натиҷа организмаш афгор шуд. Албатта ки дар ин хел ҳолат чӣ кор мекунӣ? Ягона роҳ ҳамине ки ӯра бояд ҷаноза кунӣ, бари бугурониша. Дар вақти маросими ҷаноза, вақте ки одамо дар гирда атрофи ӯ ҷамъ мешиданд ба мотаму гирья кардан барои хайрхиш кардан бо Брайтон, дар як лаҳза одамо мебинанд ки ӯ ҳаракат мекунад. Бале дар нигоҳи аввал дар сарат фикр мезанад ки дар ин ҳолат атрофиёи ӯ бояд ки хушҳол шаванд ки ӯ зинда шид. яъне ки бо ӯ хайрхиш намекунанд, дертар мумкин хайрхиш кунанд. Не ки не бародаро, ин гапҳо мо ай дур мегем. Вақте ки дар ӯ ҳолат аз пеш қарор дошта бошӣ, мумкин ки ҳамин ҳолате ки дар сари наздикои ӯ зад, ҳамин ҳолат дар сари шумо ҳам бизанад. Яъне ки наздикони ӯ дар ҳолати ҳаяҷон метарсанд, мегрезанд, фикр мекунанд ки Брайтон зомби шидай ва ба сари ӯ омадай. Бисёри баъдам намегрезанд, вақте ки ба худ меоянд дар ҳолати грехтаншон, ба фикрам ба худ нео бефара мешаванд, мега хайби бигардем, мегарданд, мебинанд действительно Брайтон зиндаҳай ва духтуро хато кардагиянд. ӯра обратно ба беморхона мебаранд, дар аппарати сунъие ки ҳаёти одама нигоҳ медорад пайваст мекунанд. баъди 2 рӯз Брайтона аз беморхона озод мекунанд. Бале, ба зомбиё гуфтанем ки ай хеле одам битарсен. Не ки бародаро ман кӯтоҳ мефаҳмонам ки дар инҷа чӣ гап шидагиай. Вақте ки одам организми одам дар натиҷаи бемории дароз афгор мешавад, як каратка времени кома меган, дар кома меафтад. Духтуро фикр мекунанд ки мурдай. Ба фикрам ки духтуро мактаба дар лавлавакош хондагиянд. Фагилия Мухаммедзиянова тақрибан 10 сол пеш занаки 49 сола бо номи Фагилия Мухаммедзиянова ба тамоми ҷаҳон қариб буд ки звезда мешид дар натиҷаи зинда шидан дар ҷанозаи шахсии худаш. Албатта ки духтуро марги ӯра муайян кардан, рӯзу моҳу соату дақиқаи маргша навистанд, хешу таборову наздикои ӯ ба ҷаноза тайёрӣ дидан ва баъдан ӯра бурдан ба гурондан шурӯъ карданд. Вақти ӯра ба хок супурдан наздик шид, хешовандо, наздикои дӯстои ӯ ҳама каса ба қабристон рафтанд ва рӯзҳои хубиёи ӯра, суханои хуби ӯра, ҳаракатҳои хуби ӯра ба ёд оварда мотаму гирья мекарданд, то ки ӯра баъдан ба хок биспоранд. Бале дар ин вақт ягон кас ягон сухани безеб нагуфта буд, не ки Фагилия дар гироби худаш бедор мешава ва дод мезана. Вақте ки зан ба худ меоя, хеле сахт метарса. Албатта дар уҷа касе боша метарса, яъне ки мефаҳма ки дар ҷои маҳкама қарор дора ва ӯра оҳиста оҳиста лифти ручной вори поён кардесиянд, дарк мекунад ки ӯра зинда гурондестанд. Не ки албатта ин кор рух намета, яъне ки ҳоло тайхок накарда буданд, ша обратно мегиранд ва ба беморхона меёранд. Албатта дар инҷа дар бораи шоки наздикои ӯ не дар бораи шоки худи зана гап мезанем ки ин гуна шоке ки ӯ гирифтак, яъне ки дар гроб қарор дошт, қариб буд ки ӯра мегуронданд, барои дили ӯ хеле ҳам шоки вазмин буд ва баъди 12 дақиқа дилиш тоқат намеёрад ва ӯ мемирад. Албатта ки наздикои Фагилия хеле ҳам ғазабӣ мешаванд нисбати духтуро. ӯ духтуроро дар уг нагор мекарданд ки агар дар якум бор духтуро хато намекарданд, Фагилия ҳозир зинда буд, яъне
ки сабаби марги аниқи ӯра дар тарс мебинанд ки сабабгорош ҳамин духтуро шид. Бале, ман фикр мекунам ки ин духтуро ҳам қатъи ӯ духтурои якм ҳолат хондагиянд дар як ҷо пишти мактабда. Ва бале бародар, дараҷа ишам қайд кардан дар корае ки на ягон кас бояд ғазабӣ нашавад, на аз духтур, на ягон кас. ҷонтиҳанда ва ҷонгиранда Аллоҳ худшай. духтур дараҷа ёки ягон мошин, ёки ягон садама, ёки ягон беморӣ и танҳо сабаб мешавад. Хирф Нигеро. Истиқоматкунандаи Эфиопия Хирф Нигеро хеле ҳам вазнин бемор буд. Аз ҳамин хотир марги ӯ на духтурора, на хешовандоша ҳайрон накард. баъди марги ӯ сарҷамона ӯра ба гурондан шурӯъ мекунанд ки ногаҳон вақте ки гроби ӯра бурдиста буданд, аз дуруни гроб як стук мешавад, мисли ки касе ба меҳмонӣ хонатон омадааст. албатта дар вақти мурданаш ҳеҷ кас ҳайрон нашида буд, не ки аз ин стук ҳама ҳайрон шиданд. аз тарс, аз ҳаяҷона ҳама мегреза. ҳама одамое ки камтар нотарс буданд, ӯ боша гроба мекушоянд ку чӣ мегӯяд. вақте ки гроба мекушоянд, як чизи хеле ҳам ғайриоддира вомефаҳманд, яъне ки ин одам як чанд соат пеш баҳш омадааст, не ки аз сабаби беқувват будан натавонистае ки овоз кунанд. ва бале бародаро, ҳозир ман кадри айростира мемонам ки маросими ҷаноза ба як маросими хирсандӣ аз нав зинда шудан мубаддал мегардад. баъдан мутахассисон муайян мекунанд ки Нигеро просто ба кома афтидааст ва духтуро муайян карда натонистанд ки кома ё ин ки марг. и ҳамаи ҳамин духтурро дар ҳамин видео ҷо кардиянд. Чӣ ман намедонам, мутахассисон мега муайян кардиянд ва духтурро нафаҳмиданд. ин духтур луча мутахассисоро биёрин духтур кунен, ё ин ки духтурро мутахассис карда баъд ба кор иҷозат битиҳен, не ки мутаассифона ё ин ки хушбахтона. ман намедонам, скорее всего хушбахтона барои он хотире ки вазъи саломатии ӯ хеле ҳам вазнин буд. баъди як чанд моҳ ӯ икарат аниқ мемира. малики 55 сола дар як деҳаи яке аз штатҳои Ҳиндустон подавон кор мекард. як рӯз баъди кор ӯ ба хона барнамегардад ва дар ҷустуҷӯи ӯ наздикош ба саҳро мебароянд. ба ҳамун территорияҳое ки ӯ гӯспандоша мечаронд, ба ҳамун ҷоҳо рафта ӯро ҷустуҷӯ мекунанд. вақте ки малика меёванд, ӯ мисли мурда ворӣ буд, яъне ки ба одами зинда ягон чиз монандӣ надошт. албатта ки хешовандои ӯ фикр мекунанд ки хай хеле ҳам пирай, скорее всего хай мурдагиай ва ба ҷаноза тайёрӣ мебинанд. вақте ки наздикои ӯ ба гурондани ӯ тайёрӣ медиданд, яке аз одамое ки дар оҷа иштирок мекард мебине ки каме ҳам боша малик калаша меҷимона. ба фикрам ки не гуфтиста буд ва дарҳол ӯ ва қасди ҳақорат карда ба тарафи одамое ки мехостанд ӯра бугуронанд дод мезанад. дар ҳамин лаҳза ӯра дарҳол ба беморхона роҳӣ мекунанд. дар беморхона маълум мекунанд ки малика просто як лихаратка қабидае ки дар натиҷаи лихаратка ӯ аз ҳуш рафтае ва мисли мурда ворид тофтае. бале, ҳамин қадарша ман медонам ки одаме аз ҳуш рафтагӣ дилиш кор мекунад. ман намедонам дар Ҳиндустон типа дила намесанҷанд, ё ки дил маънои зинда будан ё ки мурдара надорад, чӣ ё ки ӯра агар ягон наздикошон дрози бад хоб равад, чӣ гурӯш мекарда бошанд. тасаввур кунен бародаро ки шумо вориди кухнӣ мешин ва бибиитон ки ба наздикӣ мурдагӣ буд дар кухнӣ хӯрок тайёр кардаистае. реаксияи шумо метавонед дар комментария бинависен. ва ҳамин хел ҳолат бародаро дар асл рух додагиае. ин ҳолат дар Хитой рух додагиае. Лисуфени 95 сола аз гроби ки мехчашаб кардагӣ набуд мехеза, яъне ки ӯ дар гроб чӣ ба хоб буд. ӯра аз хонаш меёванд, фикр мекунанд ки 6 рӯз пеш мурдае ва вориди гроб мекунанд, шаъд тайёрӣ медиҳанд ба гурондан. травмаи сари ӯ ва синни соли ӯ шаҳодат медод ба наздикои ӯ ки хай уже мурдагиае ва тайёрӣ медиданд ба гуронданшон. албатта реаксияи одамоеро фаҳмида мешавад ки ба ҷанозаи шахсе омадаистен ки бояд бугуроненша, не ки ӯ барои шумо абед тайёр кардаистае. тасаввур кунед бародаро. худи пиразан чӣ мега? ман муддати хеле дароз хоб рафтам. баъди оне ки ман бедор шидам, хӯрдан хостам ва рафтам барои хидмда ягон чи тайёр кардан. бародаро, и барои одамое ки ҷаноза омадан, барои ӯ не, барои худаш тайёр кардани рафтае. баъди ба беморхона бурдани пиразан, духтуро ба як хулосае меоянд ки ӯ дар ҳолати искусствени марг қарор дошта як муддати кӯтоҳ. бале, хеле ҳам аҷиб. Людмила Стиблицкая. ҳолати ин зан хеле ҳам ғайриоддие барои он хотире ки ин зан ду бор тарсондагиае одамро. соли 2011 ӯро ба беморхонаи регионални Томск мебаранд. дар оҷа хеле ӯ худша бадиз мекард. баъди як чанд рӯз духтари ипиразан ба беморхона занг мезанад то ки аз ҳолати ӯ
бохабар шавам. Дар натиҷа духтуро ба ӯ хабар метаҳанд ки модари ӯ мурдай. Дар ин ҷамъ камтар ғайриёдӣ шид, яъне ки дар ҳолати мурдан бояд духтуро худшон занг бизананд, не ки духтараш занг мезанад ки бифаҳмам модарам чӣ хелае ва мегӯянд модарат мурдай. Ясна, хай медонем ку дар оҷа морг порк доранд, хинки ях мисол одам намепурсад ку ҳамҷа мемонанд ша хай соҳибаш пайдо шид ба мебаранд, мега пайдо нашид барои арендаи морг сум мегирем. Анастасияи ғамзадаи бечора ба хешовандову наздиконаш занг мезанад, хабари марг мерасонад ки ба ҷаноза тайёрӣ бинен ва худшам барои гурондани модараш тайёрӣ медид. Не ки ӯро як ҳолат хеле ҳам ҳайрон мекунад вақте ки ӯ ба сари модарша, яъне ки ба сари ҷасади модарша ба морг омад. Вақте ки Анастасия ба морг меояд, аз ҳамада чизи ғайриёдиш ҳамин буд ки Людмила, яъне ки модари ӯ ӯра бо номаш файрод мекард, ҳарчи ки Анастасия бемории дил надошта. Як чиша дар инҷа мо 100% гуфта метонем ки ин занак хеле ҳам занаки бақувватай. На танҳо дар беморӣ намурд, ӯра як чанд рӯз хинкии морг кишта натонист. Албатта ки чӣ хеле ки мо гуфтем, и ду бор одаморо ҳайрон кардагӣ ва мо ҳозир дар бораи як бораш гап задем. Ҳамин хел соли 2012 боз ба сабаби бемории дилаш духтуро бо ӯра ба беморхона меоранд, эълон мекунанд марги ӯра. Албатта дар ин ҳолат ҳам баъди эълон кардани маргаш баъди як чанд соат Людмила ба ҳуш меояд. Вақте ки ин хабара одамо мефаҳманд, ӯра ҳамчун Люсии Бессмертни ном мекунанд. Тони Яхла, механик аз Агая бо номи Тони Яхла, субҳи 4 августи соли 2013 ба беморхона мебаранд. Вақте ки занаш мефаҳмад ки ӯ камтар ғайриёдӣ нафас мекашад ва ин ҳолат як чанд соат давом метавад, аниқтараш то шаба, ки дар натиҷа дили ӯ аз кор мемонад. Яъне ки баъди ба беморхона овардан дар муддати 45 дақиқа духтуро наметавонанд ӯра ба ҳуш биёранд ва дар натиҷа чӣ кор мекунанд, аллакай фаҳмидин, маргша эълон мекунанд. Албатта ки хабари марги падар ё ин ки модара фарзандон наметавонанд таҳаммул карда ва барои ӯ хеле ҳамин хабари вазнинай ва ӯ наметавонанд ки ира қабул кунанд. ҳамин хел писари 17-солаи ӯ ба коридори беморхона давида баланд дод мезанад: падар, ти имрӯз намемирӣ. Намедонам ма ки савпадени мешавад ё ин ки не, а кори худо буданша иша медонем. Баъди як чанд лаҳза дили мард боз ба кор медарояд. Дар ин вақт духтуро мефаҳманд ки вақта аз даст додан дар кор нестай ва протседураҳои реаниматсивира аз нав барқарор мекунанд. баъди чӣ тамоман кори дили мард барқарор мешавад мисли пешина ва 2 рӯз духтуро погиза ӯро обследованӣ мегзаронанд, тамоми организмша мебинанд ки ӯ комилан тандуруст аст ва ба хона роиш мекунанд. баъди як ҳафта мард ба кор мебарояд. соли 2007 истиқоматкунандаи Венесуэла Карлос Камехо ба морг меафтад дар натиҷаи садамаи нақлиётии хеле ҳам даҳшатнок. Албатта духтурое ки ба ҷои садама ҳозир мешаванд фикр мекунанд ки ӯ мурдагиаст ва ӯро ба морг мебаранд ва дар уҷа боша патологоанатомҳо ба вскриват кардан, яъне ки ӯро кушодан. Бале бардора одамое ки дар натиҷаи садама ба морг меафтанд ӯро бигем ҷарроҳӣ мекунанд ва баъзе чизошона мегиранд аз дуруншон. Вақте ки патологоанатомҳо рӯи ӯро мебриданд, аз ҷои брида хун мерафт. ӯ дарҳол ҷои бридагиро медузанд ки дар натиҷа ӯ ба ҳуш меояд. ӯ чашмиша мекушояд ва ҳаракат мекунад ки аз ҷош бихезаву як кала бизана ҳамун патологоанатома. Калаак намедонам аниқу короче мефаҳмад ки чӣ кор рух додааст ва ӯро чӣ кор кардааст. Яъне ки аз инҷа маълум мешавад ки духтуро хато карданд. Ӯ просто аз ҳуш рафтагӣ буд, на ин ки мурдагӣ буд. ё ин ки аниқтараш ба фикрам хато накардану просто ӯда ягон орган дар кор буд барои фурӯхтан. Хай ки медонад, ман намедонам бардору ма чӣ хеле шумо врачен ки аз ҳуш рафтагира ё ин ки одами дар кома будагира аз мурда фарқ намекунед. Хай биёин ма бурам ҷои шумо да врачам. Ма ва отличие аз шумо пулса санҷида метавонам, дил кор кардааст я накардааст метавонам, ҳарорати бадани одама санҷида метавонам. Албатта ки дар натиҷа ӯ одам ба худ меояд, сиҳат мешавад ва ҳамчун хотира шаҳодатномаи маргаш дар дасти ӯ мондагиаст. яъне ки як маротиба ӯро ҳамчун мурда эълон карданд. мисс Селестрино, зани 60-сола дар махсус мишоки моргӣ печонида муддати 2 соат дар камераи хунуки морг хоб меравад. баъди хулосаи духтуро ки ӯ мурдагиаст дар натиҷаи инфексияи шуш. баъди ӯро дар морг ҷойгир кардан, духтари ӯ мехоҳад ки охирон бор бо ӯ хайрхуш кунад.
вақте ки духтараш мехоҳад ӯро оғӯш кунад, духтар ҳис мекунад ки ӯ ҳоло ҳам нафас кашидааст. вақте ки ӯ дод мезанад ба тарафи духтуроро ки модари ӯ зиндаай, духтуро фикр мекунанд ки духтар ё ин ки девона шидагиай, ё ин ки шӯхӣ кардааст, ё ин ки пранк. хай ӯ духтар блогер набуд, пранк ҳам накардааст буду, не ки действительно модараш зинда буд. баъди суханои и духтар, духтуро и пиразана обследование мегзаронанд ва дар як хулосае меоянд ки албатта ӯ зинда будай ва дар реаниматсия ҷош мекунанд. аҳамият додаем бародарома чӣ гуфтам? баъди сухано духтуро ба хулосае меоянд ки ӯ зинда будай. то инс ки шумо пешай дар морг ҷойгир кардан аввал обследование накардед? ман ҳайрон мешавам просто я в шоке. яъне ки аямҷа фаҳмида мешавад ки духтуро ҳам халтур мекардиянд дар бародаро. рӯзи корӣ гуфта ба фикрам моргрӯӣ кардан мегиранд. Шей Брэдли. ҳолате ки шумо мебинед соли 2019 дар Ирландия бо як ветерани ҷанги ирландӣ рух додагиай. наздикони Шей дар маросими ҷанозаи ӯ иштирок мекарданд, то ки бо ӯ хайрихиш кунанд ва ӯро ба охирон роҳаш гусел кунанд. ки ногаҳон аз гроб як стук мешава. эй, ҳуитен мара девонаи шумо? блин, ма дар куҷоям? кушоен мара иҷа торика. маем Шей, ма дар коробкаем. албатта одамое ки дар ин маросим қарор доштанд, мисли одамои ҳолатҳои аввалина нагрехтанд, настроениёшон бо хубтар шид, яъне ки табшон болида шида ӯ аз табассум ба ханда гузаштанд. марди бечора боша дар таҳ стук кардааст. дибило хандидааст. бигирем бикушоенҷа бо дилиш назанад. не ки бародаро хеле ҳам таби шумо ҳам мумкин болида шидагӣ боша аз ин коре ки дидем. мисли ҳолатҳои пешина, Шей дар ҷанозааш ба худ наомад. яъне ки ӯ ба сабабе ки хеле ҳам вазъи саломатиш сахт буд, ӯ медонист ки мемирад ва хост ки дар ҷанозааш таби одамое ки барои гурондани ӯ омадагиянд таби ӯро болида кунад ва як обращение дар диктофон сабт мекунад. вай обращение худша ба суханое анҷом медиҳад ки ман мехостам ки дар лаҳзаи охирон дар вақти хайрихиш кардан таби шуморо камтар болида кунам. ман фикр мекунам ки ин ягона пранке астай, ин метавонад рекорд бигира ки одами мурда анҷом додагиай ва албатта ки наздикои ӯ ира тамоми умр фаромӯш намекунанд. бародаро фикр ақидатона дар комментария бинависем. видеои пешинаи моро тамошо кунед ки ҳозир дар рӯи экрани шумо баромадагиай. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.